салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали оилавии мо. Чӣ хеле ки ба мо маълум аст, пагоҳ худо хоҳад иди қурбонро ҷашн мегирем. Аз фурсат истифода бурда ҳар яки шуморо ба ин рӯзи саид табрик ва муборакбод гуфта, ба хонадонатон ҳама вақт хушбахтӣ, хурсандӣ ва дастархони пур аз нозу неъматро орзумандам. Ва касоне ки бештар дар канали ман обуна шуда буданд ва видеоҳои маро медиданд, медонанд ки ман ин тортро дар иди рамазон тайёр карда будам ва афсӯс ки видеоро гум карда будам. худо ба шукр ки видеоро ёфтам ва ҳозир мехоҳам ба шумо тарзи тайёр кардани ҳамин хел торти калонро нишон диҳам. Чӣ хеле ки дидед, ман 7 дона тухмро гирифта, зардию сафедиашро ҷудо кардам ва сафедиашро бо камтаракак намак лат зада 1 стакан шакар андохтам ва то сафед шуда сахт шуданаш лат задам. баъд аз он камтар зардии тухмро яъне омехта кардам. Акнун дар 2 стакан орд, 2 қошуқ крахмал ҳамроҳ мекунам ва 10 грамм ванилин ҳамроҳ карда ҳамаашро омехта мекунем ва оҳиста оҳиста ба маҳсулоти аз тухму шакар тайёр шуда рехта аз як тараф бо винчик мекобем то ин ки маҳсулотамон нашинад, яъне ковокиашро гум накунад. торти мо 4 қабат мешавад, яъне аз 2 бисквит иборат аст. ҳар як бисквити мо аз 7 дона тухм, 1 стакан шакар, 2 стакан орд ва 10 грамм ванилин ва 2 қошуқ крахмал иборат аст. Стакани ман 200 миллилитра мебошад. анами хел 2 дона бисквитро мепазем ва баъд кремашро тайёр мекунем то хунук шудани бисквит. акнун кремамонро тайёр мекунем. барои креми мо 400 грамм равғани маска, яъне сливочное масло ва 370-400 грамм сгущёное молоко, яъне шири қиём карда лозим аст. маҳсулотамонро омехта карда миксер мезанем то сафед шуда сахт шуданаш. кремамо тайёр шуд. чӣ хеле мебинед сахти хушрӯй шуд. акнун бисквитҳоро аз мобайнаш тақсим мекунем ба 2 то. ҳар як бисквитро
чихеле ки ман гуфтам 4 қабат мешавад. шумо метавонед амин як бисквитро истифода баред. хело ҳам торти нағз мешавад боз бо як бисквит ҳам. аммо имрӯз ман торти калон мекунам. намехел бинед чӣ хел мулоими хушрӯй омадааст. бисквитҳоро як крем мекунем ва барои боз ҳам мулоимтар шуданаш ба 1 стакан шир камтаракак шакар андохта омехта мекунем ва кам кам дар байни бисквитҳоямон мерезем. чӣ хеле ки дида истодед. чӣ хеле ки мебинед кремро молида тамом кардам. акнун барои рӯи торт мо билкови заварной крем тайёр мекунем. барои креми мо 2 дона сафедии тухм, 1 стакан шакар ва ним стакан об лозим аст. давомашро дар видео бинед то ин ки чӣ хел тайёр мекунам.
барои гул мондани торт ба мо 200 грамм сливочное масло, 200 грамм творожный сир ва 100 грамм сахарная пудра лозим аст. Машро омехта карда ба рангҳои дилхоҳ оро медиҳем ва ҳозир гул мекунам ва боз ҳам бо карандаш, рангҳои ҳамчун карандаш, яъне қаламак оро медиҳем. ид муборак менависем.